ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи 7 рӯзи варзиш бо рӯйдоду гузоришҳои варзишӣ аз телевизиони Баҳористон. Дар студия Алиҷон Талбаков. варзишгарони ҷавони тоҷик дар ҷоми Осиё оид ба гӯшини ҷудо миёни наврасон ва ҷавонон ки дар шаҳри Алматои Қазоқистон баргузор шуд, соҳиби 2 медал, 1 тилло ва 1 биринҷӣ гардиданд. Ин музаффарияти варзишгарони ҷавонро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе наздикону пайвандон бо хушнудӣ пазируфтанд. Медали тиллои мусобиқотро Абубакр Шеров ба даст овард. гузориш мавзӯъро пурра мекунад. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ҷудокори тоҷик Абубакр Шеровро, ки медали тиллои мусобиқаро ба даст овардааст, масъулини соҳаи варзиш самимона истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем, ки ин варзишгари ҷавон дар ҷоми Осиё оид ба ҷудо миёни наврасон ва ҷавонон, ки дар шаҳри Алматои Қазоқистон баргузор шуд, бо шикаст додани 5 ҳариф ба гирифтани медали тилло даст ёфт. дар ин мусобиқа 8 ҷудокори кишвари мо ҳузур доштанд, ки танҳо ба 2 нафар муяссар шуд то музаффарият ба даст биёранд. аз ҷумла Абубакр Шерови 19-сола мақоми аввалро гирифта, мукофоти аввали мусобиқоти қоравиро соҳиб шуд. дар синфи ҳафтумӣ машқи зудурот сар кардам ва дар мубайни 1 сол 2 соли охир машқи худро хеле хуб додам ва натиҷаҳои хеле хуб ҳам ба даст омад. ман дар оянда мехоҳам, ки мисли Расул Боқиев медали олимпиро тиллоашро ба Туркистон биёрам. дар донишгаҳи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саимои Раҳимов дар он ҷо таҳсил мекунам. мураббӣ ҳам Толибов Холмуҳаммад ва ҳам Толибов Ҷонмуҳаммад ба ман хеле машқро хуб нигоҳ мекунад ва дар болои сарам фақат назорат мекунад, ки ман чӣ хел машқ мекунам. Абубакр Шеров дар вазни 66 кило дар мусобиқа бо 5 ҳариф рӯбарӯ шуда кӯшиш намуд, то ба ҳар зарбаи онҳо ҷавоби муносиб диҳаду бо истифодаи усулҳои маъмул онҳоро мағлуб намояд. дар мусобиқаи Кубок Азия бо 5 варзишгар озмоӣ кардам. варзишгари аввали ман ин варзишгар аз давлати Қазоқистон буд. онро бо вазари ва асикоми мағлуб кардам ва варзишгари дуюми ман, ки боз қазоқ буд, онро низ бо 2 вазари бо ипон мағлуб кардам ва варзишгари сеюм ин аз давлати Узбекистон буд, ки онро ҳам низ мағлуб кардам бо вазари ҳам Удержани Асикоми ва варзишгари чорум Қирғизистон буд, ки онро ҳам низ бо ипон мағлуб кардам ва дар финал варзишгари пурқуввати Узбекистон, ки пеш аз ҳамин мусобиқа ҷоми Осиёро бурида буд, онро бо Асикоми мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Абубакр Шеров дастпарвари толори кони гурд буда, зери роҳбарии мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Холмуҳаммад Толибов машқварзӣ мекунад. ба гуфти мураббӣ, ин варзишгар доимо талош меварзад, то машғулиятҳои дар наздаш гузошташударо бо сари баланд иҷро кунад ва муаррифгари меҳан дар арсаи ҷаҳон бошад. ёдовар мешавем, ки ҳамакнун дигар мусобиқот дар пеш аст ва Абубакр барои иштирок дар онҳо омодагӣ мебинад, то ки чун имрӯз ғолибият ба даст биёрад. мушзанбонуи тоҷик Шоира Зулқайнарова дар марҳилаи 4-1-ниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба бокс аз мушзанбонуи Ҳиндустон Парвин шикаст хӯрда, аз идомаи мусобиқа бенасиб монд. Шоира дар даври аввал бар намояндаи Кувайт пирӯз гардида буд. дар давраи 8-1-финали чемпионати ҷаҳон дар вазни 63 кило бар намояндаи Кореяи Ҷанубӣ Ҳайдун Ҷионг пирӯз шуда, ба 4-1-финал роҳ ёфта буд. ёдовар мешавем, ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни бонувон дар шаҳри Истанбули Туркия 310 варзишгар аз 73 давлат иштирок карданд. ҳамасола 23 май рӯзи ҷавонони Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар қаламрави кишвар тадбиру чорабиниҳои гуногун сурат гирифтанд, ки баргузории мусобиқа ва тадбирҳои варзишӣ қисме аз онҳоро пурра намуд. аз ҷумла ба ин муносибат дар пойтахти кишвар машқҳои пагоҳирӯзӣ теъдоди зиёди сокинонро бо ҳам овард. баҳри таъмини солимии ҷомеа ва оммавияти варзиш, рӯзҳои истироҳатӣ дар қаламрави кишвар машқҳои пагоҳирӯзии дастаҷамона сурат мегиранд. дар доираи ин иқдом бо ибтикори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар боғҳои фарҳангии фароғатии 4 ноҳияи пойтахт бо ҷалби васеъи варзишгарон, дӯстдорони варзиш ва мураббиёну донишҷӯён машқҳои пагоҳирӯзӣ баргузор карда шуданд. ин маротиба тадбири варзишӣ ба истиқболи рӯзи ҷавонон рост омад.
هر یک نسل کشور با ورزش مشغول شود، البته که سلامتی خود را از دست نمیدهد. برای همین از هر یک شهروندان، از هر یک ساکنان دعوت به عمل می‌برند که در همه روزه مشق‌های پاگوروزی و با هر نمود تمرین مشغول شوند و سالمی خودشون را از دست ندهند. در واقع این چاره‌بینی‌های سالمگردانی عنعنوی گردیده، با این وسیله مسئولین توانستند بهر ترغیب و تشویق طرز حیاتی سالم زمینه گذار باشند. گذشته از این، تمرین در صبحگاهان با ارگانیسم و سلامتی انسان منفعت آور است. با اندیشه متخصصان ساحه طب، هنگام خواب گردش خون سست گردیده، مبادله ماده‌ها ضعیف می‌گردند و فعالمندی کم به نظر می‌رسد. بنابراین هنگام صبحگاهان از خواب خیستن، سستی و کم حرکتی در انسان مشاهده می‌گردد. برای پورا برقرار کردن کار ارگانیسم، حرکت موشک و بوغم‌ها سری وقتی است که این عمل‌ها در مشق‌های پگاهی روزی انجام داده می‌شوند. اینچنین این گونه مشق‌ها کار دل و عصب را خوب نموده جریان گردش خون را به اعتدال می‌آورد. مشق پگاهی روزی برای ما امکانیت داد که هر روز شنبه یعنی جمع شده همراه دوستان هم سرجم شویم، هم با طرز حیات سالم مشغول شویم. باید هر یک شخص برای سالمی خود مبارزه برد و در این میان با ورزش و سالمی مشغول شدن سری وقتی و ضروری است، زیرا مشق‌های ورزشی صبحگاهی روحان و جسمان انسان را آب و تاب داده طبیعت او را زیبا می‌گرداند و به این وسیله دوام روز انسان خوشحال به کار و فعالیت مشغول می‌شود. در مسابقه کشاد شهر خوجند اوید به والیبال دسته‌های دخترانه و هم پسرانه شرکت ورزیدند. اساساً این مسابقه نیز بخشیده به روز جوانان تاجیکستان صورت گرفت. طور مشاهده کرده شد دوستداران والیبال در مسابقه مهارت بلند ورزشی نشان داده نتیجه دلخواه را به دست آوردند. ادامه مطلب در سوژه تهیه گردیده. در شهر خوجند مرحله دومی مسابقه اوید به والیبال بخشیده به روز جوانان تاجیکستان برگزار شد. در این مسابقه که با تشبث بخش کار با جوانان و ورزش شهر خوجند راه اندازی شد، 6 دسته پسران و 6 دسته بانوها از مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی و میانه مخصوص ولایت اشتراک نمودند. در بین بانوها مقام اول را ورزشکاران دانشگاه دولتی خوجند، جای دوم را دسته کالج طبی شهر خوجند و مقام سوم را دسته دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان اشغال نمودند. واخوری‌ها بین پسران نیز جالب و تیز و تند ادامه یافتند و در بین 6 دسته پیروزی نصیب تیم دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان شد. مقام دوم را والیبال بازان دسته دانشگاه دولتی خوجند و جای سوم را تیم کالج طبی شهر خوجند صاحب کردند. در مراسم پوشیده شوی چهاربینی به غالبان و جایزه‌داران مسابقه جام و مدال و افتخارنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوجند تقدیم کرده شدند. امروز ما دانشجویان بسیار خرسند هستیم که چنین مسابقه ها برگزار گردیده ایستاده است که در دوره شهری ما سزاوار جای دوم گردیدیم و ما ورزشکاران در آینده نیز سزاوار جای‌های نمایان گردیده معرفگری دولت و وطنی عزیز خویش می‌باشیم. چنانکه که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در هر یک پیام‌هایش میگویند ورزش گروی سلامتی است. هایی که هر یک شخص سلامتی هر یک شخص در دست خود اوست. ما باید به ورزش مشغول شویم. در مرحله شهری این مسابقه جای اول را گرفتیم و به مرحله جام رئیس ولایت راه خط گرفتیم. کوشش می‌نماییم که در مسابقه آینده باز جای یکم را اشغال نماییم. در شهر دوشنبه مسابقه بین المللی جام فدراسیون تنیس تاجیکستان میان جوانان برگزار شد. با اطلاع فدراسیون تنیس تاجیکستان در مسابقه 64 ورزشکار از کشورهای آسیای مرکزی شرکت کردند. در نتیجه در سبقت‌های انفرادی میان بانوان ورزشکاران کیرا ماتوشکینا جای اول، ویکتوریا میلووان و جای دوم را اشغال نمودند. میان پسران الک کالینوف مقام اول، اسلام اورونباسار از قزاقستان مقام دوم را اشغال نمودند. در سبقت جفت پسران اسلام اورونباسار و ارتور خیرالدینوف از قزاقستان غالب شدند. آنها در فینال ارتیوم الکسیچوک و دومش گرمان را شکست دادند. میان بانوان جفت میلینا سوپونقولووا وارвара پانشینا جای اول، جفت رایسا پترووسکایا каракат کویلبایوا
аз Қазоқистон ҷои дуюмро гирифтанд. ин мусобиқаи чоруми байналмилалӣ оид ба теннис буд ки дар душанбе баргузор гардид. ёдовар мешавем ки аз 18 то 22 апрел мусобиқаи байналмилалии теннис миёни наврасон Душанбе кап, аз 23 то 28 апрел мусобиқаи байналмилалии Душанбе опен миёни наврасон, аз 2 то 7 май мусобиқаи байналмилалии Таҷикистан опен миёни ҷавонони то 18 сола баргузор шуда буданд. ҳамчунин дар оянда баргузории мусобиқаҳои дигари сатҳи байналмилалӣ оид ба теннис ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла аз 8 то 13 август баргузории ҷоми президенти Тоҷикистон оид ба теннис, аз 15 то 20 август Душанбе опен ва аз 3 то 8 октябр Душанбе кап ва аз 10 то 15 октябр Сомонӣ кап миёни ҷавонони то 18 сола дар назар аст. дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд силсилаи тадбирҳои варзишӣ баргузор гардиданд. дар намудҳои гуногуни варзиш наврасону ҷавонон иштироки фаъол намуда аз худ маҳорати баланд нишон доданд. иттилоъ дода шуд ки рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бори дигар имконият дод то чунин мусобиқот ва чорабиниҳои варзишиву солимгардонӣ роҳандозӣ карда шаванд. дар шаҳри Бӯстон бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон мусобиқаи кушоди шаҳрӣ баргузор гардид. ин мусобиқа аз рӯи 11 намуди варзиш сурат гирифт. дар мусобиқа оид ба теквандо зиёда 100 варзишгар миёни ҳам сабқат карданд. мавриди зикр аст ки ин намуди варзиш дар ҳудуди шаҳр рушд намуда мураббиёни бо таҷриба ба варзишгарони зиёд ин намудро меомӯзонанд. ин аст ки варзишгарон аз намуди теквандо пайваста дар мусобиқаҳои шаҳрию вилоятӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. дар шаҳри Бӯстон низ мо тасмим гирифтем бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Бӯстон мусобиқаҳои кушоди шаҳрӣ баргузор намоем. аз рӯи 11 намуд мо кӯшиш менамоем ки аз байни ин варзишгарон беҳтаринҳоро муайян намуда барои иштирок дар ҷоми раиси вилоят сафарбар намоем. айни замон дар толори варзиши мо дар шаҳри Бӯстон 180 нафар варзишгар машқу тамрин менамоянд ки дар шаҳри Бӯстон на танҳо дар як маҷмӯаи варзишӣ балки дар се минтақаи шаҳр мо фаъолият менамоем. дар оянда кӯшиш менамоем ки сафи варзишгаронро дар шаҳр ва вилоят зиёд намуда барои пешрафти намуди варзиши теквандо саҳми худро гузорем. дар марҳилаи дуюми мусобиқа оид ба волейбол дар 7 даста писарон ва дар 4 даста духтарон иштирок карда миёни ҳам сабқати солим анҷом доданд. тавре мушоҳида карда шуд дар ин намуд бонувон шавқи зиёд доранд. дар намуди футбол низ 6 дастаи бозигарон аз таълимгоҳҳои ҳудуди шаҳр маҳоратсанҷӣ карданд. чуноне иттилоъ дода шуд иштирокдорон барои сазовор гардидан ба мақоми аввал бозии шадиду дӯстона анҷом доданд. бозии бокс низ дар як вақт дар толори мактаби муштзании шаҳр бо иштироки 80 нафар муштзан ҷараён гирифт. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Бӯстон аз рӯи дигар намудҳо низ мусобиқаҳо дар сатҳи зарурӣ ҷараён гирифтанд. беҳтаринҳо дар маҷмӯъ аз рӯи 11 намуди варзиш муайяну қадрдонӣ карда шуданд. ёдовар мешавем ки ғолибони ин марҳила ба мусобиқаи вилоятӣ ки моҳи июн дар назар дошта шудааст омодагӣ мебинанд. имрӯзҳо дастпарварони унифай дар мамлакат зиёданд. хусусан дар гурӯҳҳои наврасону ҷавонон варзишгарон машқварзӣ намуда ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. мураббии ин намуд довари дараҷаи байналмилалӣ Алишер Каримов ба варзишгарони наврас нозикиҳои унифайти ғайрикасбиро меомӯзад. имрӯзҳо варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва тарзи ҳаёти солим дар мадди назари ҳамагон қарор дорад. аксари наврасону ҷавонон дар баробари донишомӯзӣ ба намудҳои мухталифи варзиш машғул мешаванду бадани худро обутоб дода тарзи ҳаёти солимро пешаи худ менамоянд. ман 10 сола будам ки падарам ба ин намуди варзиш овард ва ман аз кӯдакӣ ба ин намуди варзиш ба ман писанд буд. ман дар мусобиқаи ноҳияи рӯдакӣ рафта дар 2 вазн иштирок кардам ва ман дар он 2 вазн ҷои аввалро гирифтам. аввалин рақиби ман аз шаҳри Душанбе буд ки ман онро бо ҳисоби 7-4 задам ва
дуюм рақибам аз Фархёвон буд ва ман онро 10-6 зада ҷои аввалро гирифтам. Федератсияи ғайрикасбии Унифайти Ҷумҳурии Тоҷикистон асосан соли 2012 таъсис ёфтааст, лекин варзишгарони тоҷик ҳанӯз аз соли 2009 ба ин намуди варзиш майлу рағбат доштанду дар сабқатҳои бурунмарзии Тоҷикистонро намояндагӣ мекарданд. Пойгоҳи асосии федератсия дар пойтахти кишвар ҷойгир аст. Яке аз ҳадафҳои асосии Федератсияи ғайрикасбии Унифайт тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. Ба гуфти мураббӣ довари дараҷаи байналмилалӣ Алишер Каримов дастпарваронаш дар гурӯҳҳо машқварзӣ намуда ба мусобиқаҳо омодагӣ мегиранд. аз ин намуди Унифайт 4 шогирде дорам ки устоди варзиш ҷумҳурии Тоҷикистонанд ва зиёда аз 30 шогирд номзад ба устоди варзишанд. 2 шогирд ҷоизадори чемпионати ҷаҳон аз намуди Унифайт мебошанд. Айни замон рушди Федератсияи Унифайт дар ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят аз рӯи нақша рафта истодааст. Ҳамаи кӯдакону наврасон ба ин намуд як шавқу рағбати хоса доранд, зеро ки он чизе ки ба онҳо маъқул асту муфид аст дар намуди Унифайт дохил мешавад. ва айни замон варзишгарони мо чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни кӯдакон ва наврасонро баргузор гардондем ва якачинҳо ба дастаи мунтахаб роҳ ёфтанд ва баъд аз ба моҳи август дар нақша аст ки ба чемпионати Осиё ва ба моҳи сентябр ба чемпионати ҷаҳон ки дар Сербия мегзарад ба он ҷо варзишгаронро сафарбар намоем. дар воқеъ таваҷҷӯҳи волидайн ва шароити арзандаи мусоид фароҳам овардани падару модар фарзандро хушахлоқу масъулиятшинос менамояд. Гуфтанд ба маврид аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо баҳри солимии ҷомеа ва рушду густариши тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш шароити арзандаро фароҳам овардааст, то наврасон чун Умарҷон ба солимӣ машғул шаванд. бояд қайд намуд ки тамрини варзишгарони наврас дар машқгоҳ пайваста бо иштироки мураббӣ сурат мегирад. мураббӣ кӯшиш мекунад ки усулҳои маъмулу касбии Унифайтро ба шогирдон омӯзонад. онҳое ки бо кӯшишу заҳмати зиёд мехоҳанд варзишгари касбӣ шаванд, зиёдтар бо мураббӣ тамрин мекунанд. натиҷаи дилхоҳ ба даст овардан ва иштирок намудан дар мусобиқаҳо маҳз аз чунин омӯзишҳо оғоз мегардад. сармураббии дастаи миллии Тоҷикистон Пётр Сегрд 26 бозингарро ба ҷамъомади таълимию тамринӣ дар Дубай даъват кардааст ки аз ин шумор 13 нафар легионер дар Булғористон, Беларус, Қазоқистон, Эрон, Узбекистон, Филиппин, Ҳиндустон, Бангладеш ва Туркия бозӣ мекунанд. Дар маҷмӯъ ба дастаи миллии кишвар 3 дарвозабон, 9 ҳимоятгар, 10 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагар даъват шудаанд. дар дархости ниҳоии мунтахаби кишвар барои ширкат дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 23 бозингар ворид мешавад. дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои ҷамъомади тамринӣ ба Амурати Муттаҳидаи Араб рафт. дастаи мо пас аз анҷоми ҷамъомади таълимию тамринӣ дар Дубай ва Бишкек рафта дар мусобиқаи интихоби ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи F3 бозӣ анҷом медиҳад. рақибони дастаи миллии Тоҷикистон дастаҳои Мянмар, Сингапур ва Қирғизистон хоҳанд буд. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд. мо аҳли эҷод кӯшиш намудем ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиори худ намоед.